ҳунарманди амрикоӣ Ҷереми Реннер, ки бо нақши Шоҳин дар олами синамои Марвел маъруф аст, зоҳиран ба худ омад ва аввалин селфиро аз бемористоне нашр кард, ки пас аз садамаи мошини барфрезӣ дар ҳолати вазнин қарор дошт. ҳодиса субҳи рӯзи якшанбеи 1 январи соли ҷорӣ рух дод. Реннер ҳангоми тоза кардани барф дар наздикии Рино, Невада маҷрӯҳ шуд. Чӣ воқеа рӯй дод, наздикони ҳунарманд он вақт нагуфтаанд. ба гуфти шерифи маҳаллӣ, Реннерро мошини барфтозакунандаи шахсии худаш задааст, ки вазнаш қариб 6,5 тонна аст. Публитсисти Реннер Сэм Маст гуфт, ки ҳунарманд ҷарроҳӣ шудааст ва ҳолаш бад нест. ҳоло ӯ дар шӯъбаи эҳё дар ҳолати вазнин, вале мӯътадил боқӣ мемонад. ин ҳодиса аз ҷониби гурӯҳи тафтишоти асосии ҳодиса таҳқиқ карда шуд. ба гуфтаи шериф Балаам, гирду атрофи хонаи Реннер тақрибан 1 метр тӯфони барфро пахш кард ва яке аз аъзои оилаи ӯ дар мошин дар зери барф монд. Реннер курраи барфии худро ба кор андохта роҳро тоза кард ва мошинро ба ақиб кашид. бо вуҷуди ин, вақте ки Ҷереми дар ҳолати суҳбат бо як хешовандонаш мошини боркаш ба пеш ҳаракат кард, Реннер мехост ба курсии ронанда парад, то ӯро боздорад, аммо зери мошин монд. ёдовар мешавем, ки Реннер дар 6 филм ва сериалҳои телевизионӣ дар олами кинематикии Марвел ҳамчун Клинт Бартон нақш бозидааст. машҳуртарин филмҳо бо иштироки Реннер: Қулфбанди зарардида, Шаҳри дуздон, Миссия имконнопазир, Протоколи арвоҳ, Эволюсияи Борн, Шикорчиёни ҷодугар, Дарёи шимол мебошанд.